Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Kanalimning podpischilari xush kelibsizlar. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosishni unutmangizlar. Assalomu alaykum podpischilari, xush kelibsizlar. Kanalimga obuna bo'ling, dasturi peshvoyi biz moshin bozorda омадем. Кӯшиш кардем мошинои нархҳои мошиноро нишон диҳам. Ина Toyota Corolla Fielder соли 2007 сол. Дискош дар ҳолати хуб, дискалар yaxshi, holatlari yaxshi. Ина салонуш, салонуш қоидави Fielder. Чор электропакет дора, автомат коробка, экран дора. Ина салонуш қоидави мошин. Агона 100% стоп-стар дора мошин. Пробег 652 ҳазор пробег, ҳамаш қоидавӣ. Чанд сом гуфтӣ ҳоҷӣ? 75. Мо ҷое мешидаиша? Савдо дора. Номерои телефон ҳамоя? 803 03 03 61 907 69 08 69. Ина Toyota Fielder. Fielder. Ина Toyota Corolla. Toyota соли барориши 2011 сола. Диску балонус дар ҳолати хуба. Ина балон пиштам дар ҳолати хуба. Салони пиштиша дар ҳолати хуб қарор дора мошин. Чорта электропакет дора, рул мултирул, автомат коробка, лук дора. Пробегиш ҳоҷи 160 ҳазор пробега. Чанд сом гуфтӣ ҳоҷи? 115 ҳазор. Арзон мешавад бо ҳамин номерро гап занем тамом. 988 21 22 22 23. Раҳмат. Барош 2010 сол С класса Мерседес. Инаҳа ай дискош дар ҳолати хуб қарор дорад. Салонҳои дуруша, қоидавия салонош. Чорта электропакет дора, рул автомат коробка, рул мултирул, пробегиш 100 ҳамаш қоидавия салонош, автомат коробка, люк дора. Чанд та гуфтаси? 120 ҳазор. Ҳамин номерро мондан гире? 990 09 08 950 44 44. Ина гирдои вайш С-класса. Мерседес будааст, соли бароиш 97 сол, 10 моҳагиша. Балонуш дар ҳолати хуб, балонлари yaxshi holatlari. Ина салони, orqa салони. Oldingi saloni, ikkita elektropakет. Пробеги 227 ming пробег. Пробегиш 227 ҳазор пробег. Ҳоҷи чанд та гуфтаст яка? 58 та. Номерои телефон ҳамин номерро мондан гирам ҳамҷабдаги. 919 58 919 04 04 03 номерои телефон. Ина общий обзори Мерседеса. Ина Mercedes C класс. Соли барои 2013 балонуш дар ҳолати хуб қарор дорад. Салонуш кожини салон. Мухлисои Мерседес бошад, ина тамошо кунам. 4 электропакет дорад, мошин дар ҳолати миллион. Ина салонуш механик автомат коробка, мошин автомат коробка. Салам биёда қараңыздар, чёткий мошин, ixchamgina да мошин. Автомат коробка мошин. Чанд сом гуфтаи оҷи? 165 ҳазор савдо мешавад. Соли барош 2003. Ҳамин номераро монем. Четырматка мошин 915 13 34 35. Мошин Camry 2 chiqqan yeri nechinchi yil? 11-yilda. Diskalari, balonlari yaxshi holatda turibdi. Holati xubda balonlar, salonish, cho'tki saloni. Mana chexol tortilgan, hammasi qoidaviy. To'rtta elektropaket dora, to'rtta elektropaketi bor. Rol multirol, avtomat korobka. Salonlari qoidaviy, orqa saloni, obzori. Hozir oldin obzor qilib ko'rsatamiz, video obzorini. Чанд сум гуфти, aka qancha? 120 ming, ha? Shu nomerlarni qo'ysak bo'ladimi? 934 47 76 56. Qaç? Bo'ldi, bo'ldi. Qaç. Ham ko'tar kapat. Aç, aç. Motoru necha? 2,5 buni motoru. Deyinmay motoru. Alo. Mercedes соли барош 99 сола автомат коробка, номери телефон 907 45 907 54 52 18. Моториш 2.4. Дискош дар ҳолати хуб қарор дорад. Мошина салонлari. Buni sohibi shaxsiy bu bloger aka. Salon peshi. Чётки салони пробег электропакет. Пробеги 196 ming пробег. Yasadi 96 ҳазор пробег. Чётки мошин hali состояние yaxshi, беҳтарин состояние. На motoru 2.4. Чанд сом гуфти оҷи? 70 та бо савдо дорад. Ина Крайзер будааст, соли барориш 2005 сол. Ина ҳолати хуб да, балонуш дар ҳолати хуб қарор дорад. Мошин салони қафош, orqangi saloni. 4 электропакет дорад. Автомат коробка. Пробеги 217 ҳазор пробег, 217 ming пробеги bor. Hammasi qoidaviy. Чанд та гуфти оҷи? 62 ҳазор, а? Номери телефон ҳам ёрам оне? 903 74 93 747 97 97. 552 22 27 5 95. Tamam. Vay atxam bir daha obzor qilay. Seyni motor. Hyundai Tucson so'li baroruj 2014. Hyundai Tucson chiqqan yili 2011-yil. Diskalari yaxshi holatda, balonlari yaxshi holatda. Ключi salondan chiqqanga o'xshaydi bu. Mana orqangi salonda kojini salon. To'rtta elektropaket dora, rul multirul, avtomat korobka. Salonlari yaxshi. Mana orqa salonni shunday videolar qilamiz. Чанд сум гуфти ака? 155 ҳазор. Номерои телефонтон? 908 908 33 33 93 93 32 32. Ай салон, ай бировардаги. Салон ми аз кабина. Аз кабина. Ҳуҷҷатҳо чанқайна яхшисола? Яхшисола ҳуҷҷат. Аҳа, раҳмат калон ака. Ай мошина Mazda 6 chiqqan yili 2006-yil. Ина салоnuш, балонуш, хуб. Салонуш. Қойдавия. Ҳамин чиро бигирем мумкин ми? Чорта электропакет дора, рул мултирул, механик мошин. Пробегиш ҳаминҷа боша, не ромадаги не. Дар ҳолати хуб аст. Чанд та гуфти ака? Чанд сум гуфтӣ? Ҳа? 37 номерои телефонтон? 93 547 545 38 82. Ман раҳмат калон. Нечинчи машина?